озмури ҷумҳуриявии Ватанро бишнос бо мақсади мусоидат ба рушди сайёҳӣ муаррифии имкониятҳои сайёҳии кишвар, хусусан мавзеъҳои зебоманзари Точикистон, кӯҳҳои сарбафалак кашида, руду чашмаҳои мусаффо, олами бойи набототу ҳайвонот ва ёдгориҳои таърихиву фарҳангии мамлакат дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ доир карда шуд. роҳбарияти кумитаи рушди сайёҳӣ ва меҳмонон дар ин чорабини зимни суханронии худ иброз доштанд, ки имрӯзҳо бо дастгириву ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Точикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон ва сиёсати дарҳои кушоди ҳукумати ҷумҳурии Точикистон имконият фароҳам оварда шудааст, ки фарҳангу анъана, оинҳои миллии тоҷикӣ ва захираҳои бузурги сайёҳии кишвар дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ гарда истодааст. инчунин дар чорабинӣ намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Точикистон суханронӣ намуда қайд намуданд, ки баргузории ин гуна озмунҳо байни қишрҳои гуногуни ҷомеа ва рӯзноманигорони ҷавон имконият фароҳам меоварад, ки боз ҳам баҳри рушди соҳаи сайёҳии кишвар бештар саҳми худро гузоранд. озмуни мазкур аз рӯи 5 номинатсия гузаронида шуда, аз рӯи номинатсияи акси беҳтарин 3 нафар сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм гардиданд. ҳамин тавр аз рӯи номинатсияҳои навори беҳтарин бозёфти муаллиф, беҳтарин гузориши сайёҳӣ сазовори ҳамин гуна ҷойҳо гаштанд. аз рӯи номинатсияи беҳтарин филми мустанади сайёҳӣ бошад, соҳиби ҷойи сеюм, аз вилояти Хатлон соҳиби ҷойи дуюм, вилояти Суғд ва соҳиби ҷойи якум бошад корманди муассисаи давлатии телевизиони синамо Фаррухи Убайдулло бо филми мустанади кишвари ман, ки дар бораи яке аз мавзеъҳои хушобу ҳаво ва минтақаи сайёҳии ҳафткул омода гашта буд, соҳиб гардид. дар номинатсияи беҳтарин филми мустанади сайёҳӣ сазовори ҷойи якум дониста шуданд Фаррухи Убайдулло. аз телевизиони синамо ки кӯҳҳои фон ном гирифта қисмати баландтарини қаторкӯҳҳои зарафшон мебошад. аз шарқ бо дарёи Фондарё ва аз қисмати ғарб бо силсилаи кӯлҳои Марғузор ва дарёи Шинд иҳота шудааст. кӯли охирин дар баландии 2400 метр воқеъ гардидааст. сокинони маҳаллӣ мегӯянд, ҳар касе аз тамошои он баҳра бигирад, тамоми умр хушбахт хоҳад буд.